ва бародарони азиз, ман ба ҳамаи шумо як бор хотиррасон мекунам, бо диққат гӯш кунед. Пеш аз сар шидани призов рафта ба военкомати ноҳия муроҷиат мекунад, яъне ки музди маоштона натия. Официально гуфтан мо ҳамин чиза дар назар дорем ки регистратсия дошта бошед. Ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол ҳамин видеоро тамошо кардесай. Тамошобинони азизу гироми қадр, ҳатман видеоро то охирша тамошо кунед. Чӣ хеле ки аз номи видео диден, дар як мавзӯи бениҳоят муҳим суҳбат мекунем ки бисёри шумо дар ҳамин мавзӯъ савол менависед. Бародарони азизу меҳрубон, аввалан ба ҳамаи шумо як чиза хотиррасон мекунам. Дар канали ма конкурси нав рафтесай ва ман хостам ки имрӯз барои шумо як аксия кунам, то ки билети бисёр бихаред. Яъне ки ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем, шанса аз даст натиҳед. Номерои ватсапе ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳаст. Карта ба номи Мунис Хуршедович меброяд. Сумтона партоен ва чектона рӯй кунед, билети шумо меояд. Конкурс ҳамагӣ 74 дона приз дорад. 3 та шоҳҷоизаш, 1 та BMW F10, 1 та Camry 3 ва 1 та Kia K5. 10 нафаре ки билети бисёр мехарад, мо путёвкаи Дубай ҷудо кардагем. Ҳаракат кунед, бидроен билет бихаред. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо оиди тағйиротҳо ва иловаҳо дар Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ. Бисёри шумо саволҳои ҳар гуна пешниҳод мекунед ва ман хостам ки як видео кунам, ҳамаша бифаҳмонам, то дигар дар ҳамин мавзӯъ савол натиҳед шумо. Бисёри нафарҳо мегӯянд ки оё ростае ки қонуни нав биромадай, нафарҳое ки 2 фарзанд доранд ба хизмат даъват мешаванд. Ё боз бисёри нафарҳо савол метиҳанд ки оё ростае ки нафарҳое ки 29 сола ҳастанд ё 30 сола ҳастанд ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. Ва бародарони азиз, ман ба ҳамаи шумо як бор хотиррасон мекунам, бо диққат гӯш кунед. Танҳо тағйироту иловаҳо оиди боло рафтани пули хизмати алтернативӣ ворид шидагияи тамом. Нафарҳое ки мехостанд дар муддати 1 моҳ ваени билет дастрас кунанд, нархаш 28 000 сомон буд. Айни ҳол ҳамин ба 51 000 сомон баробар шид. Яъне ки шурӯъ карда аз моҳи сентябр пули хизмати алтернативӣ 51 000 сомона дар бар мегирад. Дар инҷа як саволи дигар оиди нафарҳое ки намедонанд ба миён меояд ки оё чӣ хел пула пардохт мекунед. Ҳар нафаре ки мехоҳад хизмати алтернативӣ кунад, пеш аз сар шидани призов рафта ба военкомати ноҳия муроҷиат мекунад. Агар ки дар рӯйхат номнавис кунанд, қабул кунанд, баъдан шумо пула рафта дар суратҳисоби Амонатбанк пардохт мекунед. Шумо аз пеши худтон наметавонед ки 51 000 сомон биспоред ва ваени билет бигиред. Ва оиди 2 фарзанддороро ба хизмати ҳарбӣ бурдан ё оиди 30 соларо ба хизмати ҳарбӣ даъват кардан, ягон қонун ба имзо расидагӣ нестад. Агар ки ҳамин қонунҳо, ҳамин тағйиротҳо ворид шаванд, дар ҳама ҷо нашр мешавад ва мо низ ба маълумоти ҳамаи шумо ҳамин мавзӯъҳоро пешниҳод мекунем. Тамошобинони азизу гироми қадр, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунед то ба саволҳотон ҷавоб бигиред. Як чизи дигара ба ҳаматон тавсия метиҳам. Нафарҳое ки дар Москва ё Московский област қарор доред, агар бихоҳед ки ба границаи Қазоқистон сафар кунед, барои аз нав кардани ҳуҷҷатҳои худтон рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед зангш бизанед. Назар ба дигар ширкатҳо нархи и бародари азизмон бениҳоят арзон мебошад ва мошинои комфортни мошинои хуб дорад, стажи кори хуб дорад. Ҳатман занг бизанед. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, паспорти российский дорем. Дар воени учёт нестам, хизмат мебаранд бихапам. Агар дар Федератсияи Русия мобилизатсияро дар назар дошта бошӣ, не, намебаранд. Нафарҳое ки пас саяни регистратсия доранд дар Федератсияи Русия ва дар учёти военӣ ҳастанд, ӯ нафарода тааллуқ дорад. Солиев нависонда: ассалому алайкум ака, ман мошини соли 2008 дорам. Баъди соли нав равам, бер аз тамошка чанд рӯз метавонам истон дар Тоҷикистон. Аз 15 рӯз то 2 моҳа. Вақте ки ту дар сарҳад ворид мешавӣ, ҳамонҷода худат чанд рӯзае ки бипарсӣ, яъне 15 рӯза ё 1 моҳа ё 2 моҳа. Евро Таҷик нависонда: ассалому алайкум, барои реклама харидан чӣ гуна бо шумо дар тамос баромадан мумкин ба ғайр аз Инстаграм? Барои реклама харидан аз ҳама хубаш метавонед ки дар Инстаграм бинависонед ва бо худи ман шахсан ҳамсӯҳбат мешед. Инстаграми ман дар рӯи экран меброяд, номаш дар ҳамиҷа бидроед бинависонед. Як каси дигар нависонда: ман ҳамаша дорам патент қати регистратсия, не ки трудовой договор надорам.
трудовой договор бо ширкати кории шумо бастан бениҳоят ба хубии шумо мебошад. Мисол мегирем, агар ҳолатҳое мешавад ки агар шуморо ширкат маблағтона натия, яъне ки музди маоштона натия ва агар ки шумо трудовой договор дошта бошед, метавонед ба воситаи ана ҳамин шартноматон рафта ба мақомотҳо муроҷиат кунед пултона бигирен. Дар ҳолате ки шумо трудовой договор надоред, аллакай неофициальни коргар ба ҳисоб меред. Расулов нависонда: ассалому алайкум ака, ба регистратсия чанд қа метавони гашта? Ба патент кунӣ мегам баъди 15 кунӣ мешава. Ростай ба регистратсия дар Федератсияи Русия шумо 3 моҳа мекунед. Бисёри нафарҳое ки ба Федератсияи Русия сафар мекунанд, регистратсияи 3 моҳа мекунанд ва ҳар 3 моҳ пас амура продлит мекунанд. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, ин қонун барои официально кор кардан дахл дорад? Официально гуфтан мо ҳамин чиза дар назар дорем ки регистратсия дошта бошем, патент дошта бошем ва трудовой договорам дошта бошем. Бале, ба ҳамин касо тааллуқ дорад. Як каси дигар нависонда меган хизмат то 38 сола рашида. Ростай то 30 солаша бисёр нависондан, лекин 38 солаша наҳо якин бора дар комментария нависондесиян. ам хеле гапҳои беасоса хоҳиш мекунам ки бовар накунед ва дар комментарияҳои марам нанависонед. Як каси дигар нависонда: акаи Сорбон салом, 27 пир карда моҳи октябр биём, яъне ки оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ вақте ки 27 пир кардагӣ аз хизмат озод ҳастӣ. Як каси дигар нависонда: барои рейд ягон видео кун. Барои рейди муҳоҷирон қариб ҳар барномада мо суҳбат мекунем ва гап мезанем. Худтонам медонед ин чиза. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, агар як чашмат ҷарроҳӣ кардагӣ бошад ва набинад, ба хизмат мегиранд? Не, аз хизмати ҳарбӣ озод ҳастем ба воситаи анамун ҳуҷҷати тасдиқкунандае ки аз духтур дорем. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум додар Сорбон, мегуфти амнистия дар назар нестай моҳои наздик. Мутаассифона дар ин бора ягон ахборотҳои нав нест ва морам аз пеши худмон ҳеҷ чиз гуфта наметонем. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем то навораҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.